ҷамъияти саҳомии пӯшидаи маркази варзишии саломатии ҳаёт аз соли 2015 ҷониб фаъолияти худро ба роҳ мондааст. ҳамарӯза шумораи зиёди шаҳрвандони дохиливу хориҷӣ ба ин маҷмӯаи варзишӣ омада барои ҳифзи саломатиашон аз тартиби муолиҷае дар марказ мавҷуд буда васеъ истифода мебаранд. маркази мазкур аз 5 ошёна иборат аст. дар ошёна якум минтақаи умумӣ, ресепшн, ҷойи пойафзор-ивазкунӣ, либос-ивазкунӣ, ҳаммом, саунаи финӣ, саунаи русӣ, хонаи барфин, ҳаммоми туркӣ, ҳавзи оби хунуку гарм, инчунин ҳавз барои машқи обӣ ҷойгир аст. дар ошёнаи дуюм бошад тарабхона, утоқ барои истироҳат ва утоқҳо барои гирифтани маҳз мавҷуд ҳаст. дар ошонаи сеюм шаҳрвандон метавонанд ба варзиши бадан машғул шаванд. толорҳои варзишии мардонаву занона ба тарзи алоҳидагӣ ҷойгиранд. варзиш гарави саломатист ва метавонед ки ба ин маркази саломатии варзиши ҳаёт ва ба дигар толорҳои варзишӣ метавонед равед ба варзиш машғул шавед, зеро ки варзиш инсонро аз ҳама корҳои баду аз корҳои дигар чизҳое ки дар кор нест мегардонад ва онҳое ки вазни зиёдатӣ доранд ва мехоҳанд ки вазни зиёдатии худро гиранд ба варзиш машғул шаванд, ба хӯрокҳое ки ба варзиш тааллуқ дорад аз ҳамон хӯрокҳо истеъмол кунанд. дар толори варзишӣ мо ҳама намудҳои таҷҳизотҳое ки барои машқу баданҳо ки ба тамоми талаботҳои ҷобгӯ ҳастанд ва мо ягон танқисе надорем дар ин толори варзишӣ ки ба мо душвор бошад. ҳама таҷҳизотҳо ҳаст, ҳама таҷҳизотҳое ки барои давидан ё барои хароб кардани мушакҳои шикам, барои афзоиш додани мушакҳои бадан дар ин ҷо мо дорем ва аз ҳамин чизҳо метавонед ки омада истифода баред. ошӯнаи чорум минтақаи занона ба ҳисоб меравад. дар он тамоми шароит барои истироҳату тамрини бонувон фароҳам оварда шудааст. дар ошӯнаи панҷум бошад утоқи махсус ба истилоҳ вип ва утоқи марока воқеъ гардидааст. имрӯз дар ҷамъият 46 нафар кормандон кору фаъолият намуда истодаанд. ҷамъият аз соли 2015 то ин ҷониб фаъолияти худро ба роҳ мондааст. айни замон мо дар ошёнаи чорум, яъне ки дар утоқи мароко ҷойгир ҳастем. асосан дар ин ҷо метавонанд мизоҷон бо аҳли оилаи худ омада аз хизматрасониҳои ин ҷо васеъ истифода баранд. имрӯзҳо дар тоҷикистони азизамон шумораи чунин марказҳои варзишиву саломатӣ зиёд гардидаанд. акнун шаҳрвандон имкон доранд ки ба хориҷа нарафта барои беҳдошти саломатиашон ҳамин ҷо дар ватани худ табобат бигиранд.